салом алейкум бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Қурби асъор барои имрӯз. Дӯстон, дар ин канал шумо қурби рубл, евро, лира, русӣ ва юанро метавонед дастрас намоед. салому алейкум бародарои азиз. Гапа зиёд намекунем бародаро. Касои канали ютуб харидани боша метавонад номерои ватсапи маро нависа. ва касои канали ютуб дора мехоҳад фурӯша, шумо ҳам метавонед нависед. Боқимонда дар хонаи худо бошед. Мизгарем ба қурби асъори имрӯза. $100 амрикоӣ баробар аст ба 1094 сомонӣ. Дӯстон, қурб ҳар лаҳза метавонад тағйир ёбад. 100 евро баробар аст ба 1139 сомонӣ. Дӯстон, лайк монед то курс боло равад. 1000 рубл дар Банкои Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар аст ба 109 сомонӣ. дӯстон, ин курси официал аст, метавонад дар ҳар як банк тағйир ёбад. 100 юан баробар аст ба 149 сомонӣ. бародаро, комментҳои безеб нанависед. 100 лир баробар аст ба 31 сомонӣ. Курса мо баланду поён намекунем. дӯстон,